ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 24 октябри соли 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 117 сомонӣ. бардруи азиз гӯш кинед ки дар ма чӣ рӯй кардага ва чира гап мезанем. ҳамаи кора яс намонед, мара гӯш кинед. дар имрӯза видео Opel дути сотка астай, Opel Zafira астай, камази фурӯшӣ астай, вагони фурӯшӣ рӯй кардаган. бардруи азиз шароитош ранги шароитои хона ҳай. ҳавлии фурӯшӣ астай дар ноҳияи Хуросон, яка дар шаҳри Душанбе замин дар кора, яка дигамон дар шаҳри Душанбе хона дар курай. то чансмира дар курай дар видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Нуробод, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Душанбе ва як хонаи арзони дигар астай дар Россия. квартира аз он астай дар шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки як комната квартира 90000 сомониш мега. бардуи гариб шумо метавонед ки як комната квартираро 767000 рубл да бихарен ва дигар чизои арзон ам роӣ кардаган. видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава. я доналайки раъётон набурорен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ана ки мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ana babijon, لبای ماشینا رو دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لیوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده میشوند. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. با دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. дӯстони азиз, як ака мошинша сёмка кардагия ма дар рӯи кат дар ватсапам худаш ҳамаша гап задагия. бардуи азиз ана бо диққат гӯш кунен. мошин гарени нархш арзонай, састаяниш ҳам зурай. бо диққат гӯшш кунен. ина алайкум дӯстони азиз, Opel дутия, Opel соткашай бародаро, соткай солиш 1999 випускай, моториш аястраҷи задагия, 1.6 4 инжектора задагия. оз як гирда ванаш то мехрем. мақсад састаяниша бибинем, ба дуруну берунша бо камера мекунем. моторша музи камера мекунем. мақсад инами састаянида. капоти болош ҳамин полировка мекунем, хати капоти пешаш тамом бародаро. балонош ҳам навай, 4 балони нав задагия. оз як гирдаш то бихрем, бо дурунша сёмка мекунем. не бародаро, абшукошам тоза коробка передачкаш механикае бародаро. да дари пеш электропакета кондиционерам дора, кондиционершам кор мекуна. мега чихолои нав задагӣ. ози моторшам мебинем. ина ози моторшам мебинем бародаро. ина моторш, мотор тоза акай. мотора нав кадагия. умуман маслахир нест мотор. мега мотор 1.6 4 инжекторай, гази евро 4 задагия, 1 километри нав пачка. ина чашкиёш умуман варид надора бародаро. кузовш мега тозаи машина. кузовш тоза акай мақсад. ина моторша чӣ хади ки дидесин тозаи. умуман маслахир нест, моторша нав кадагия. нарша 33000 гуфтесай бародаро. 33000 мега бо ягон сумшам арзон мекуна бародаро. номери соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам. метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред бародаро.
бардруи азиз бачаи ачкидор навора давом мета бо диққат гӯш кунед. касе ки дар Россия қарор дорем бардруи азиз наушникҳоро бизанен и овози мара баланд гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар Россия, Калужская област, Спас-Деменский район. гӯш кардесен бардруи азиз, як бор дига мегӯм. хона дар Россия, Калужская област, Спас-Деменский район ай Москва 280 километр дур будай. 10 сотиқ заминаи 3 дар хона ба калидориш кардагӣ, баня, туалет дар дарун шай. ремонти хона бардруи азиз ремонтш аҷоиботай нав ремонт кардагие мега. ов, свет, газ, отоплени дора, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагиай. берани хонада 2 сарай, чакдон, вагон, дарахтои мевадиҳанда дора. бардруи азизи хонаи десен қатъи чиза чораш мефурӯша. ҳама чиза чораш мақсад меистодай. қариби хонада мактаб, садик, магазин, балниса, аптека, салон наздик будай. хулоса бардруи азиз ҳамаи чӣ наздик будаи дига на чӣ мефоратона. нарша гуфта ки 1 миллион рубл бугӯ. 1 миллион рубл бардруи азиз ай Москва 280 километр дур будай. ана Калужская област, Спас-Деменский район. дӯстони азиз, маълумотша дар бар экран навистагиам 1 миллион рубл ба пули тоҷикӣ 114800 сомонӣ мешава. хона як апашка бардруи азиз занг бизанем бигӯян ки номерои канали Сауду Теҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. ина номерош бардруи азиз номерош WhatsApp-ай ана хонаи ана чихеле ки гуфтам як апашка апай бону ном дорад. дӯстони азиз, ана хай бардруи азиз чизе ки маълумот ма гирифтам аяпашка ҳамаша гуфтам. агар маълумоти иловагӣ маълумоти мисол ана дар кор боша ягон маълумоти дига номерои телефонаш ҳастай занг мезанен мепурсен. бардруи азизам мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо бардруи азиз вагони фурӯшӣ дарозӣ 6 метрай, паҳмиш яъне ки бараш 2 метрай. ҳамаи чӣ дар дарунаш ҳастай. увальник, туалет ҳамаи чӣ бардруи азиз дора. ремонташ абои кардагӣ тайёрай. мақсад ранги шароитҳои хона кардагӣ медрой зиндагӣ мекунӣ. монтажи мақсад светиш кардагӣ, турбоҳои овуш гузарондагӣ бардруи азиз ҳамаш тайёрай. чихеле ки десен мақсад парда, туалет, увальник ҳамаш дадриш дора. адрес бардруи шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни ресторани Яккасарой дабудай. нархиш 23000 сомониш мега бардруи азиз. ина бардруи азиз чихел нархи арзон бовар куненда. маълумотша дар бар экран навистагиам ана вагона бардруи азиз як апашкарои кат срочни занг бизанен бихаренеш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. баъди ҳамин реклама бо хонаҳои бепилда мегзарем. бардруи азиз компаниякай бозоралӣ ва компаниякай назара шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон мақсад ҳамин бародаро да гиҷое да удобнияй мераванд шуморо ай ҳамуҷа мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда миёранд. бардруи азиз мошиношон мошинои беҳтаринай. и компанияи боварияй 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз фақат коршон ҳамияй. нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. бардруи азиз чихеле ки десен якта дута мошин надорая, 3-4 мошини фасон дора. бардруи азиз мошинои баланди хушрӯ мақсад бе падвади тайда нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. занг биза бугӯ ки номерои канали Сауду Теҷа гирифтам. бисёри бародарои Россия гуфтанд ки ягон хона ай шаҳри Душанбе бимон. ина бародарои азиз як бародар хонаи хидшама дароӣ кард. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, повороти фабрика, Истиқлоли 4. ай бозори Саховат 8 километр дур будай. ба мошин 15 минута раҳай. 6 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидориш кардагӣ, кухни, баня, ҳоҷатхона дар дарун шай. ремонти хона замонавӣ беҳтарина евро ремонт кардагӣ бардруи азиз даруни хонара. чихеле ки суратошо оз мебинен. ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, битони анҷомхона, баня, ҳоҷатхонаш рехтагиай. гирди хона маҳкамай бардруи азиз, дарвоза часпондагӣ. хона ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешидай. нархи 600,000 сомон. касе харидор бошем бо арзон мешава. бардруи азиз чихеле ки десен евро ремонти зур кардагиай хонара 600,000 сомонӣ нархш будай. арзон мешава. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. бардруи азиз номерои телефонаш ҳаст. бо мисол занг зада маълумоти бештара мегирем.
бардруи азизам мегзарем ба панҷум эълони имрӯза чихеле ки дар аввали видео гуфтум як када замин дар кораи бо диққат гӯш кунем бардруи азиз ҳамура гап мезанам як кадаи шаҳри душанбе ана 1.5 ё 2 сотиқ замин дар кораи тарафи бозори корвон боша бо хуб мешава мега сумаш бардруи азиз то 70-80 ҳазор сомонира боша мехара 1.5 ё 2 сотиқ замин бардруи азиз 70-80 ҳазор сомонӣ мехара касе ки дошта бошен ҳами як када срочни занг бизанен. ва бардруи азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз як кадаи шаҳри душанбе тарафи хитои бозор қариби аэропорт мебелни тарафи южни колхози россия се дархона боша бо хуб мешава мега мехарам дӯстони азиз ана касе ки дошта бошен дӯстони азиз ҳами як када срочни занг бизанен се дархона боша мега ана сумаш бо маслиҳате дӯстони азиз занг мезанен мепарсен номерош ҳастай номерои поёнгиш ватсапам дора маълумот чабо дар бар экран навистагиам. бачаё чамо лайка ҷиқиди ё не лайка наҷиқида бошима видеора баҳс мекунам ана бардруи азиз мегзарем ба як мошинева мошинҷон айда охи бардруи азиз Opel Zafira соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин моторош ДВД коробкаш автомат ҳуҷҷат танировка 9 моҳи дигай мошин бардруи азиз ягон айб надоштай мегирӣ фақат ҳай мекунӣ мошинча тозаи хушрӯй бардруи азиз адрес шаҳри ваҳдат нархи мошин 83 000 сомон арзон мешава яъне ки бо савдо мешава ва соҳиби мошин гуфтагия ки алиша мешава ба ягон мошини соз бардруи азиз ин мошинам мақсад созай 100% 83 000 сомон мега ягон мошини дига боша алиш мекунем мега бардруи азиз номерош ҳаст занг зада маслиҳат кунед. яке ҷое ки замин хона квартиратон дар кораи комментиярада бинависен ман арзонтар ёфта реклама мекунам бардруи азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи нуробод пеши мактаби 14 дӯстони азиз ноҳияи нуробод пеши мактаби 14 12 сотиқ заминаи 4 дар хона ба веранч кардагӣ ремонти хонаҳо миёнаи мега светш бардруи азиз ҳастай овуш ярӯзпас мешава ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ ошхона кухни баня ҳоҷатхона оғил доштай нарша бардруи азизам 250 000 сомонӣ мега касе харидор бошем бо арзон мешава бардруи азиз ин номерои десен номерош кор мекуна имо ватсапам дора занг бизанем бардруи азиз хонаи арзона аз ноҳияи нуробод бихарен 250 000 сомон нархш будай. бардруи азизам мегзарем ба наҳум эълони имрӯза бо диққат акамара гӯш кунед камази фурӯшӣ евросе соли баромадаш 2006 сӯзишвориш саралка моторош 200 350 лошадини силай коробкаш механик 16 скорскай мега коробкаш ана мановски задагиай задни мосташ мановски задагӣ дар ҷои ов антифриз рехтагӣ 33 тонбора мевардора яъне ки 33 тонбора мебара ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай 4 та балони дига падарка маслаи мотор коробкаша нав кардагӣ рама кузов пӯшидагӣ надора мега кабинаш камтар ремонт талабай камтар ремонт мега кабинаш айрасия овардагӣ бидиам тоҷикистон адрес бардуро ноҳияи нуробода қарор дора нархиш 185 000 сомон арзон мешава алишам мешава ба хона ё ба квартира дар ноҳияи рӯдакӣ ё шаҳри душанбе номерои телефонаш аст бардурои азиз занг бизанед 185 000 сомон ё бихарен ё алиш кунем ба хона ё ба квартира дар ноҳияи рӯдакӣ ё шаҳри душанбе. бардурои азизам хаста набошед мегзарем ба даҳум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи хӯросон деҳаи чорбоғ шоҳрои қирғанҷони душанбе 10 сотиқ заминаи 6 дар хонаро фундаментш рехтагӣ ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ 4 эсқам
4 روز شبن هسته میگه مثال برای یگون چی کردن همی خونه را ورداشتن ده بردروی عزیز 4 روز قمه 4 روز انا شبن هسته دوستانی عزیز 10 سوتی قچخلی گفتم 6 در خونه را فوندمش ریختگی نرخش 125,000 سومانی پول میشید باور که حوزی میخریدمش ده پیشی رای کلون ده бардурои азиз мегзарем ба 11 миллиони имрӯза як квартираи арзони дигаи шаҳри ваҳдат гап мезанам бо диққат гӯш кунед квартираи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат кӯчаи рӯдакӣ шаҳри ваҳдат кӯчаи рӯдакӣ як хонага квартира дар 12 этаж қарор дорад 50 квадратай дом новостройкаи бардурои азиз квартира без ремонт коробкаи бор дигар мегӯм ки квартира коробка соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар шаҳри ваҳдат кӯчаи рӯдакида қарор доштай назди 16 автобаз да сари роҳ да дом 13 этажа дӯстони азиз квартира дар 12 этаж қарор доштаи нархеш 90,000 сомон касе харидори аниқ бошем бардурои азиз числаи видеоро нигоҳ кунед занг бизанед бо нашод сумаш камтар арзон мекунад хайрам хеле бачаё чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошин вагон ҳавлӣ хона квартира мақсад чизе ки арзонтар рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд бардурои азиз аз ки ҷое ки намондам бифаҳмам ки ай ҳамҷоҳо рӯй накардесам бардурои азиз ҳатман каналда подписатсия кунед я рӯз не я рӯз мақсад айми ҷое ки замин хона квартира кофтесен ай ҳамҷоҳо рӯй мекунам бардурои азиз барои ҳамун фақат шумо дастгирӣ кунед я дона лайкира биҷиқед касе дар канали мо меҳмонед подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонед видеоҳои ма шумо дарафтан мегирад ва бардурои азиз дигар гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дастгирии моро не ки фаромӯш накунед хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.